Салом тамошобинон. Мо имрӯз берем ба брондаи будем. Имрӯз душанбе. Пагоҳ садик ба мерем. Имрӯз хонанда садико асаш то 10 выходною шахсое ки падару модараш кор мекунанд дежурные группаҳо кӯдакоя мегирад заявление нависим барое ки мо кор мекунем. Дидиме Муроҷон, ту кадаги кора инам кадос. Не надо было так делать, она упадет сейчас. Як бор галт, Ясмин. Аҷаб. А пушти акош такрор кад? Галтит. Дигар намекунӣ, шуд гера накун. Биё ман бинам чӣ чокад. Биё ман бинам чӣ чокад. Кане? Чокад. Биё ман бинишонте. Ичи кадагиш не. Да, богашта. Ҳама хат тез ҳай мекунад самаката. Муроҷон, ту тез набрави, напуштад рафтоз. ҳамин акошки баробар шавам гуфта ғалтид. Чизе гуфтасавдам гапа майдан бромад. Садико дежурная группа кор мекунад. 4, 5, 6, 7 4 рӯз инҳо мерад дежурная группа ва баъд бо 8, 9 шанбе якшанбе 10 аз ҳисоби рӯзи 9 хонанда. Она Михаил 3 рӯз хонанда 4 рӯз садик мерад. Бо 3 рӯз хона мешинад. Бо 4 рӯз садик мерад. Мана Михаил май ним месяц мегузарад. Уже коляскава намешинад Ясмин. Аком самакат айкадосу ман чува коляска мешинам. Қиёмат. А пушти акош обгон мекунад. Смотри, упадешь сейчас. Худо похеста мебравад. Ҳар рӯз ба 1000 бор меғалтад ин духтар. Анҷом чиркин амакай. Муроҷон, идём сюда. Имрӯз ман хостам якчанд намуди ҳамон продуктҳое ки хонава зарур шумова нархша нишон диҳам ва хостам пурсам ки шаҳри шумова нархҳо чӣ хел нисбат ба соли 2020. Соли 2021 нарх шаҳри мова ҷудо ҳам баланд шудагӣ. Пеш 1 литра ваҳоя мегирифтим равғаноя 49-59 рубл ба магнито скидка шуда месад ку доим. Амон скидкаҳо мегирифтим ҳозир 109 рубл поёнаш нест почти что. Манами хел 4 литрая где-то 560-580 рубл бахаридем. Вай ин картошка бошад келош озир мегум келош 37 рубли 36.99. Як бора ман инҷа 10 кило гирифтам чунки инам хел мишокчаҳои манам хел алоҳида 3 килоги 3 килоги ам хел кадомаш ин 4 кило инаш 3 килоги ба фикрам чунки картошка тез адо мешавад. Ҳама чизе ки картошка вай чизе ки мебурад зиндаги анимова картошка. Инҷа пергамент гирифтам намедонам 30 рубл буд 27 рубл сир 159 рубл. Колбаса манайхе колбаса мегирим муфаққат халялне нархаш 189 рубл буд скидка ки 159 рубл шудааст. Вай сабзи бошад 58 рубл 58 рубл қариб ва орда пештар мо 41 рубл 43 рубл анами хелба мегирифтим 2 килогиша. ҳозир халак нарх банест ҳама арзонаш 54-55 рубл. ин ҳамаи чизҳои гирифтагим ҳамон магнити вайба мерим магнити калон ҳай ҳамон ҷанда скидка ҳамон жолти ценнико мешад ку анамиҳо ҳамаш ина 56 ба гирифтим 56 рубл 2 килоги ва шир
ширам мӯл мебуравад хонимова каша нон ба ин 150 рубл 2 литра 3,2%, 2 литра 150 рубл. Ин мондагиш майда шуда чили мечизин ва гӯшт. Инҷа шаҳри мова гӯшти гов 1 килош лахмаш 500 рубл. Ваяш бошад устухондораш 380 рубл. Анамихел гурунҷои ани худомо бошад 180 рубл, ягон ҷонда агар арзон 160 рубл бемеёд килоша, асосан 180 рубли. Тамошобинон мегуфтитон ки орду равғану асосан гӯшту гурунҷи шумо чанд пул меистад? Дар комментария навистон нархотона. ман фикр мекунам ки инҷа север будан ба ҳамин хел қиммат меё ин ки ҳамаи шаҳрҳо ҳамин хел нарх баланд шудагӣ ме. Тамошобино ман инҷа гӯшта реза кардам, устахондорша ҷудо кардам, устухонаша ва инҷа лахмаш монд. Тақрибан 1,5 кило гӯшт буд. Ҳамин хел гӯшти ганда додааст, ҳамаш ман ҳамин хел сафед шала мегӯд ми чизе мегӯд. Ин ақаллан равған не, ман ҳамин хел пӯстои сафеддор полный ҳамин хел гӯшт додааст. Шавҳарам аҳамият надодиян. Хона омда ман кушода дидам ки сразу гӯшта рангаша худашам суп сурх не ақалла. ҷудо кардам бо як гала мусор партофтам. Вақти вай чизе кадосагинда устухонша ҷудо кадосагинда мана бо ҳамин қадар мана ин хел чизо ин ҳамаш килова медарод. Килош 500 рубли. Ман намедонам чӯ ин хел додааст. Ҳар бор нағз медод. Ин дафъа гандаш фуромдааст. қассобовиам боварӣ нест. баъзе ҳамин хел мешавад ки аҳамият наметиҳад, нағз метиҳад ку ҳар дафъа гӯшта гуфта. В итоги ман ҳамин хел вайба мефурӯид. Фиребба инҷанда нон мепазам ӯзи нони ман ваям теста месам вай кадос мисит кадос як 3 дона нон мешад. Вақти ифтор ба имрӯз мо ва ифтор соати ҳозир мегӯм имрӯз сана саём ифтор соати 20:03. Тамошобино имрӯз ифтор ба хонаи монда картошка по-деревенски соус тайёр кардам. Аз сметанаи 20% тайёр кардам, камтар намак ҳамроҳ кардам ва чеснока аз тёрка гузаронидам, аралаш кардам ва колбасаю сыр монд чошидам. Колбасаам хел буридам, сыра аз тёрка гузаронида болои картошка ва хел чошидам. Кӯдако хурсанд картошка бинанд, чунки нағз мебинанд, ҳама муроҷиҳон нағз мебинанд картошка зирбон гуфта. Касе ифтор карда истодагӣ бошад, иштиёи том. Хайр то влогҳои оянда. Дар паноҳи худо бошитон.